дар заминаи пешниҳод гардидани имтиёз ва дастгирии соҳибкорон шумораи корхонаҳои паррандапарварӣ дар вилояти Суғд сол аз сол зиёд гардида истодааст. Мусаллам аст ки соли 2018 аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бевосита бо иқдоми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри дастгирии соҳибкории истеҳсолӣ аз ҷумла озод намудани корхонаҳои паррандапарварӣ аз андоз аз арзиши иловашуда ва боҷи гумрукӣ ба корхонаҳои истеҳсолӣ такони ҷиддӣ бахшид. соҳибкорони вилояти Суғд дастури супуришии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сармашқи кору фаъолият намуда бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд корхонаҳои паррандапарвариро таъсис дода истоданд. Ин раванд агар аз як ҷониб ба зиёд гардидани ҳаҷми истеҳсоли гӯшти парҳезӣ ва тухм мусоидат намояд, аз сӯи дигар барои таъмини шаҳрвандон бо ҷойи кор замина фароҳам меоварад. имрӯз дар аксар шаҳру навоҳии вилояти Суғд корхонаҳои паррандапарварӣ фаъолият доранд. бо дастгирии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати ҷумҳурӣ бо имтиёзҳое ки барои мурғпарварон ҷудо шудааст соҳа рушд карда истодааст. дар корхонаи мо мурғҳои самти тухмдеҳ парвариш карда мешавад. технологияҳо аз олмону Туркия ворид карда шуда ҳамаш айни замон навтерин ҳисоб мешавад. маҳсулоти истеҳсолшаванда ба вилояти Суғд ноҳияи Спитамен ва ноҳияҳои ҳамсоя баъд ба маркази ҷумҳурии мо интиқол карда мешавад. соҳаи паррандапарварӣ бисёр соҳаи нозук аст. сермаҳсул, сермеҳнат, серталабот. ба ҳамин нигоҳ накарда соҳибкории ҷумҳурӣ талош доранд ки барои пешравии халқу мамлакат ва ҳадафҳои стратегии кишварро иҷро кардан ҳадафи дуюм амнияти озуқаворӣ ва ҳадафи чоруми мамлакат бо суръат саноаткунонии кишвар мебошад. ба фаъолият оғоз намудани фермаи паррандапарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди мурғи шаҳристон дар ноҳияи Шаҳристон 25 нафар бо ҷойи кор ва маош таъмин шуданд. ин корхона дар ҳудуди ноҳияи Шаҳристон яке аз калонтарин ва аввалин корхонаи истеҳсоли гӯшти мурғ ба ҳисоб рафта, иқтидори истеҳсоли маҳсулот дар як давра ки 45 рӯзро дар бар мегирад 170 тоннаро ташкил медиҳад. дар ин иншооти нави соҳаи паррандапарварӣ имрӯз 80 000 сар мурғ парвариш гардида, масъулин азм доранд ин нишондодро то ба 120 000 сар расонанд. айни замон дар шаҳру ноҳияҳои Мастчоҳ, Ашт, Ҷабор Расулов, Деваштич, Гулистон, Конибодом, Зафаробод, шаҳрҳои Хуҷанду Бӯстон корхонаҳои паррандапарварӣ фаъолият доранд. бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззими миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри рушду нумӯи соҳаи паррандапарварӣ ки ба истеҳсоли гӯшти парранда нигаронда шудааст самташ дар ҷумҳурӣ хеле имтиёзҳои калон баҳри соҳибкорон фароҳам оварда шудааст. агар аз имтиёзҳое ки аз тарафи давлату ҳукумат нисбати рушду нумӯи ин соҳа сухан кунем, қайд карда ба маврид аст ки он имтиёзҳои андозӣ, гумрукӣ ки дар масъалаи воридоти технологияи нав, парранда, чорву, хӯроки парранда ба соҳибкорон дода шудааст. дар як муддати кӯтоҳ фароҳам овард ки дар вилоят ва дар ҷумҳурӣ шумори корхонаҳои паррандапарварӣ хеле зиёд гарданд. бо иқдоми соҳибкорон дар шаҳри Бӯстон корхонаи паррандапарварии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Суғд саноатпарранда ба фаъолият шурӯъ намуд. қобили зикр аст ки ин аввалин корхонаи шаҳри Бӯстон аст ки самти фаъолияташ ба паррандапарварӣ ва истеҳсоли гӯшти мурғ равона шудааст. ташкили чунин корхона дар шаҳри саноатӣ пеш аз ҳама таъмини бозори истеъмолӣ бо гӯшт ва истифодаи иқтидорҳои мавҷудаи соҳаи саноат маънидод карда мешавад. имрӯз дар вилояти Суғд барои иҷроиши барномаи рушди соҳаи паррандапарварӣ ва таъминияти озуқавории мамлакат бисёр корхонаҳои сохта ва истифода дода шуд ки имрӯз асоси баъзаи истеҳсоли тухми парранда ки дар тамоми минтақаи ҷумҳурӣ имрӯз чашмрас мебошад, ин аз вилояти Суғд мебошад ва истеҳсоли гӯшти парранда ҳам ба шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ аз вилояти Суғд равона карда шудааст. мо боварӣ дорем ки имрӯз қариб зиёда аз 60% бозори дохилиро вилояти Суғд таъмин кардааст. дар доираи корҳои созандагиву ободонӣ ба ифтихори 30-юмин солгарди истиқлоли давлатӣ дар вилояти Суғд таъсиси корхонаҳои паррандапарварӣ ба нақша гирифта шуда давра ба давра амалӣ гардида истодааст. ҳадаф аз ташкили чунин корхонаҳо пеш аз ҳама таъмини бозори истеъмолӣ бо гӯшти мурғу тухм мебошад. илова бар ин бо таъсиси корхонаҳои нав сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кор таъмин ва шароити иқтисодияшон беҳтар мегардад.